зубайдулло раҷабов дар канори душанбе дар сартарошхонае кор мекунад. то замони маҳдуд шудани интиқоли барқ рӯзона то ба 15 муштарӣ хидмат мерасонд. ҳоло рӯзона фақат 3 ё 4 муштарӣ мегирад, чун дар як шабона рӯз фақат то 6 соат барқ доранд. пуле ки ба даст меорад намедонад аввал барои кӣ ва ё чӣ харҷ кунад. сета чӣ мешавад? чизи корхона рафте барои патент бисупорем, барои зиндагӣ барем. инҷо бояд ну сартарош мебуд, вале ҳоло фақат як нафарашон кор мекунад ва он ҳам бо қайчӣ. батареяҳои дастгоҳҳои барқии сартарошӣ фақат барои 2 соат мебаранд, дигар не. барои якумш рӯшноӣ, сабаби дуюмаш ки фено кор кунад, сабаби сеюмаш ки ман мисол омо термикс ови ҷӯш ҳамин мизоҷ мега сар мешум, риш мегирам. ҳамин масъалаҳо охе будани барқ шарт ва залула. норасоии нерӯи барқ на танҳо кори хадамоти умумиро ба ҳам задааст, балки аҳволи тоҷиронро ҳам дар Тоҷикистон бадтар кардааст. дукондорону мағозадорон ба сабаби вайрон нашудани бархи молу маҳсулот хариду фурӯши онҳоро камтар кардаанд. таъсириш мерасад, бо клиентҳо вай мешаванд, кам мешаванд. барқ боша клиент вай мекунад, меояд си дар куриша меова. боздиди мо аз маҳаллаҳои атрофи Душанбе нишон дод, ки баъзе коргоҳҳои истеҳсолӣ бо далели қатъи нерӯи барқ ё кор намекунанд ё генератор истифода мебаранд. дар чанде аз ин коргоҳҳо аз бими пеш омадани мушкил дар корашон аз суҳбат худдорӣ намуданд. яке аз соҳибкорон бо шарти зикр нашудани номаш гуфт, барои хариди сӯзишвории генератор моҳе бештар аз 2000 сомонӣ харҷ мекунад. агар вазъ чунин идома ёбад, ба ғайр аз зарар дигар чизе намебинанд. нигарониҳо аз маҳдудияти интиқоли барқ ба иқтисод дар ҳолест, ки мақомоти Тоҷикистон таи солҳои ахир барномаҳои мухталифи рушди соҳибкорӣ ё саноатсозиро қабул кардааст. ҳамин мушкилои бебарқӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд доранд, албатта мустақиман ба амалӣ намудани стратегияи рушди иқтисодӣ, стратегияи рушди инноватсионӣ, стратегияи рушди сайёҳӣ, ҳатто стратегияи рушди саноат албатта зарбаи шадиди худро мерасонанд. ҳозир акун мо бояд омода бошем, ки аксарият фаъолияти иқтисодӣ, аксарият фаъолияти соҳибкорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон, аксарият шаҳрвандон метавонанд берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти соҳибкории худро идома диҳанд. акнун дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти соҳибкорӣ кардан ғайриимкон шуда истод. дар Тоҷикистон расман мавсими лимит ё маҳдудияти барқ эълон нашудааст, вале дар тамоми гӯшаҳои кишвар мардум аз моҳи сентябр ба ин сӯ барқ кам мегиранд. мақомот дақиқан вазъро шарҳ надоданд.